тоха иҷора ҷурам домада ҳамиди иҷара ҳеҷ кара наметем нигоҳ кун то шишара диди пури шиша ту мара гиҷо оварди иҷа ҳама мусрайку тоха ту худ дидести ки моро ҳама ҷо сир кардеста як дуюмаш ки мода ҳеҷ ка шиша намета сеюмаш ки бин чӣ хел шиша бисёра ҷамъ мекунем пулдор мекунем мефурӯшем ира бизнес мегам бизнес бра майли акапол кун майли ту иста бибин ман иста бинам ай и чӣ бошад тоха ҳарчира нарас шиша ҷамъ кун шиша тока вай اوه خدایا با این دنیا چی شده است همه جا پر از پرتوگاه است ту кӣ من جین هستم بله та як ҷо пайдо шидӣ دولی چند سال می شود که من در داخل آن همین زندان بودم شما مرا از داخل آن همین زندان آزاد کردید و بر عوضش 3 خواهش شما را اجرا میکنم ай чӣ мегӯяд кека ту ахбори гап задестӣ ای صغیرو گوش کنین من که شما وقتی هفته اشکنی ندارم 3 خواهشتون گپ زنین اجرا میکنم аниқ иҷро мекунӣ انیق اجرا میکنم чизе бигӯ мекунӣ 3 خواهشتون اجرا میکنم чӣ зуд гӯш кун акайҷӣ لب بای خوجاین воқати ҷурам бози маслиҳат мекунӣ меоӣ مایلی مسئولیت کنین акайҷӣ لب بای мо خوجاین маслиҳат кардем якм хоҳиши мо як аробаи пачка ароба ароба барои чӣ че барои чӣ мо қопчаро дар пишмо бор карда мебарем он намешуд ки ба ҷои ҳамин ароба шумо камаз мегуфтен қопча бисёртар мерафт охи мо камаз ҳай карда наметонем акайҷӣ лаб бай дуюм хоҳиши ман мефорам ки камазайкиниро ёд бигирам камазайкиниро ёд гирифтам акайҷӣ сеюм хоҳишам бес бо нагӯй ки камаз кайҷо фаҳмидӣ охи барои шуморо фаҳмидан ӯ қақли калон дар кор неста беақлу ҳозир шумо камаз мегем хоҳиштон тамом мешавад ба чӣ кор мекунед рост мега о барои ҳамин фикр кардан дар кор аст хушрӯ фикр кунед акайҷӣ мо бурем бо як маслиҳат кунем биёем барем маслиҳат кунед халта мешавад чо акайҷӣ лабай мо маслиҳат кардем хуш сеюм хоҳиши мо ду қопча шишаи тоза ай шиша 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 барои чӣ чӣ барои чӣ мо инро мефурӯшем пул мекунем о бесаводо намешид ки ба ҷои ҳамин шиша ду қопча пул ё тилло мегуфтен зато камазайкиниро ёд гирифтам ку مستم زیبوی جانان مستم